Ассалому алайкум бародарҷоно, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Дар хизмати шумо имрӯз Шорух дар хизмате бародарҷоно. Беҳтарин мошинҳоро сёнка кардагим барои шумо пешкаш мегардонам. Дар навори як лайкира мемонем бародарҷоно, видеоро то охира тамошо мекунем. Чӣ мошине ки шумода маъқулай, насиб боша, пагоҳам бозорай, мием барои шуморо сёнка мекунем. саломат бошед, худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Мегзарем ба қисми видео тамошо кунем. ва дар магазини Автолайф чиқулҳои беҳтарин палатка барои болои мошинотон овардагим. Даставка барои подписчикора бепулай. ҳатман ба Автолайфа биё. Агар омада наметонид дар WhatsApp бинависон, каталога равон мекунам, зинда бибинен, даставкаш мекунам, мерава. Саломат бошед, худованди меҳрабон ҳаматон нигаҳбон бошад. Бихапем подписчикои Автолайф Астраҷи ҳолати беҳтаринаш 2001 сол опускадагӣ ҳама свеча хехтун дистен чихелай 4 тавалоншам навай мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дора. 4 тавалона вози ҳолати салоншам мегирам, тамошо кунед. Объем 1.6 1.6 инжектор дар электрай. Ина ҳолаташ. Коробкаш автомата. Гакнен ҳолача мошинча состояниш беҳтаринай. Ина ҳолати қафош. Ягар қафо мегиримаш. Уҷа тайровка дора ака? Ҳамаш ҳаст. Ҳардаш ямои дига дора. Каси мегирам мақсад ямоига мегардем. Аз ягар пешам мегиримаш. Ҳолача тамошо кунем чихена. нархи чанд қабад ака? 65000 бу савдо меша. 65000 бо муомила дорам. Лабавиш антиблик задагӣ. Номерот ҳам номеро ака? Номеро ака 41 21 064. Ана бульга мегирамаш. Toyota Camry бародарҷоно, Camry D японка 2006 сол тамошо кунед ҳолача. Ака мега лубой устода барин биненин мақсад ягон ҷош краска каги боша пил натен мега. Ина ҳолача нига кунед 4 тавалоншам навай. Мошинча бекам будяй. Ози ма як салонша мегирам, тамошо кунед. Старт-стоп дора ё? Ина нига без ключои доступ 4 та дар электра, ина чиқолакои фасонак задагия, салон зардай, автомат, ина старт-стоп, монитори андроидам задагия. Нига кунед ҳолача. Рози як ма қафо мегирамаш. Ҳолача бинем. Японкаш бародарҷоно. нархиш чанд қака? 115000 бу савдо. 115000 сомон бо муомила дора. Утилизатсия уҷат ҳамаи чӣ дора. мақсад мошино бекам буҷа фақат мегирӣ ҳайш мекунӣ. 4 та 0194 93 номеро ака. Любой усто кадбё задаги краска кадаги гумрука из ҷо. Ина ака худаш бо ҳамаша гуфтак. мақсад ки деталиф ҳамаи чиш кор мекунад. аҷоибот чай. Ягон чи дига мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ. бародарҷонои ма Kia K5 бихапен 2015 сол фулаш. Объем дай вагонай мошинча. тамошо кунед. касои дамақул мешаванд. номеро якара мемонад. занг бизанен, яка бо барои шуморо пурра маълумот метаҳад. яъне 4 та балонакш навай. мошин бекам будияй. ҳамаи ҷош ози ма мегирам, тамошо кунед. мақсад ки утилизатсия кардагиай ҳуҷҷат дора, бензини холӣ. ягон камбудӣ надорада. бисёри бародаро гуфтан ҳамин мошинои тай навес, ҳамин тай навеса берун бировардагиам. ина нигаҳ кунед ки 4 дар электра
обогрев дора, коробкаш автомат, ишам старт-стоп дора, монитори родной хчай, мультирул, кондиционерш яхчай, сиденьёш кожаи сиёҳ салон, аҷоиботи зада бек камбудия, фақат мегири чикор мекунӣ, ҳай мекунӣ, яъне дару карбон задаги қафошавӣ. ҳолати дарани салон тамошо кунем бародарҷоно, ҳамаи наварота дора. на қафо тамошош кунем, мошинча бекам будия. 132,000 сомон нархаш. Ҳамаи чӣ дора мақсад номеро 1400 194 93. Виден хай ҳолати мошина бекам будия мошинча. Хундай саната бародарҷоно, тамошо кунед 2010 сол. Мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, объём 2, панорама, ҳуҷҷат таъмировкаш ҳамаш ҳастай. Фақат мегирӣ я номери дига мегирӣ, ҳаиш мекунӣ меираи хона. 4 та баллончаш навай, ози ман ҳолати салоншам шумода нишон метавонам тамошо кунед. Ина нига кунед. Салон кожаи. Ина нига кунед. Коробкаш автомат, старт-стоп, монитор Android, ина потолокш панорама. Ози як ай пешам мегиримаш. Ай пеш тамошо кунем бародарҷоно. Ина даро электрон, обогрев, автомат, мультирул, Android задаги, старт-стопам задаги, кондиционерш яхчай. Як ози як ай пешам мегиримаш. ҳолати пеша тамошо кунем. ҳолати пешаш. нархш чанд қака? 110,000 мега бо муомила дора. ҳам номерои телефон табгӯ ака. ҳастаям пешта. ҳам мегумш. ози номерои акара мемонам. номерош 943 44 40. Не бо дига ҳолати мошина тамошо кунед ай пеш. сарсияниш. Биқапем бародарҷоно, подписчикои Автолайф Nexira 2012 сол, объём 1.616. Свеча хахтон десен, ҳуҷҷат таъмировка дора. ҳуҷҷатош 8 моҳ, таъмировкаш солона. Ина як не ҳолат чав ҷума маҷошам мегирам. Касои даки маъқул мешаванд, номеро якара мемонам, занг занем, бо яка барои шуморо пурра маълумот метавам. Светка буд, 4 та баллоншам навай. Ина яка. ози ҳолати салоншам мегирам. Ина як не чуқулакои нав задаги ҳамаш қоидавия. Коробкаш механикаи як не ҳолатша. ози як пешам мегирамаш. даро электрон. ина як не касои даки маъқул мешаванд, номерои якарама мемонам, занг бизанед, яка бо барои шуморо пурра маълумот метавам. як не ҳолатча бародарҷоно. нархша 40,000 мега. бо муомила дора, номерои якарама мемонам, занг бизанед, қайтон муомилаам мекунам. ҳолаташ беҳтарин аст. номерош 404 43 43 43. номеро ака ҳуҷа таъмировка ҳама чӣ дора. биқапем бародарҷоно, Opel Hatchback
состоянии зури зурш 97 сол объем 1.6 мошинча ҳуҷҷат ҳама чӣ дора бензини хоҷа нархш 53000 сомон ина тамошо кунед состоянии мошина касои да маъқул мешавад занг бизанед яка бо барои шуморо маълумоти бештар метавад ози ман айҷошам мегирам ина ҳолати салоншам бинед кондисионершам кор мекунад коробкаш механик 148000 пробег дора якунин ҳолати салонш чухолам задагӣ сиденёш онҷош диридагӣ хеле надора полико ҳама қоидавӣ озу як қафо мегирамаш якунин свеча хайхтон дидест озу як қафо мегирамаш ина багажша бинем мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад касои да маъқул мешавад номерои якара мемонам занг бизанем бо қайдтон муомила мекунад диска балон ҳамаш навад ози ман номерои якара мемонам номерои яка 988 56 56 10 бо дигаи пара тамошо кунед ҳолати мошинча